салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. чӣ тавре ки мебинед, боз ҳам дар назди апаё бидаем куртои беҳад хушрӯ омадагиай. ҳозир якта ба якта нишон метиҳем ба духтаро нигоҳ кунед. чӣ хайр аз продажои фасонай халатои воима 150 сомонаи духтаро. то охири навора тамошо кунед. ман ёра ҳозир якта ба якта шумода нишон метам. куртоям ҳастай, куртоо 100 сомон, ана халатои фасон 150 сомон. хулос дар рафти навор бо мебинен духтаро. касе намедона ҷои апаё бида бозори Корвон тарафи тилло бозор 13 дарвоза 8 қатораи духтаро. дутта нуқтаи савдо доранд. ина якташ духтарако. инами чекое ки дида истодаен ҳамаи ҳамин чекои духтаракое ки дар компанияи Атоми кор мекунанд. ино пул вложит кардагӣ нестанд. ино ҳар моҳ харид намекунанд. духтарако дар 6 моҳ як маротиба ягон маҳсулотша мехарӣ, лекин маҳсулотошон ба дараҷаи олиш, сифатош зурай. ҳама чи дора ки мода дар корай. барои чи ойлик мегирӣ? барои он ки духтаро командаи мустаҳкам бояд кунӣ. иҷода командада бо шумо да ҷордан мекунанд. марҳамат, анами хоҳари ма да бинависен. ман худам шахсан кор мекунам. ами хоҳари ма да бинависен, кора мефаҳмонад она чӣ хел осонай. ай звания намеафтӣ, ҳар моҳ харид намекунӣ, бал намесӯза. чӣ хеле гуфтам, дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, тамом. иёра бинед, и духтарако дар 2 ҳафта нам хеле ойлико мегиранд. ҳар 2 ҳафта ойлик доранд. ина бинен, бо гап занен катишон мефаҳмонанд она. хуби и харобшавак чой дар чиай ки духтарако ки баъди чоя хӯрдан шумо гаштарака вазне ки партофтагед, гаштарака у вазна намегирен. чӣ хеле ки медонед баъди диетаҳо агар шумо 5 кило хароб шавен, 10 килои дигар баъд аз чанд вақт гаштарака вазн мегирен. аммо анаминаму чой вазна мутаъдил нигоҳ медора. ина метавонед ки дархост кунен ҳастай. пушаймон намешавен духтаро, раҳматам меген. ва нуқтаи савдои дуюмуш бошад. мана инҷае духтаро, мана диден 8 қатор. ина и дуюмуш, мана ин якумуш. хулас биёен ами 8 қатор бо мебинен ҳами қадар борои хушровардагиян аҷоибот. инами куртоора бисёриё интизор буданд духтаро. ина марҳамат нишон метиҳем тона ҳамаи рангош омадай. и королевский велюрай. ҳозир барашкош ҳам аст, ҳозир мрамрош ҳам аст ва арзонай нишонтон метиҳем. а ино боша королевский велюрай материалаш. ина фаҳмидена духтаро, то 320 метиҳанд беҳад хушрӯй, материалаш хушрӯй духтаро. ҳозир ҳами фасона дар мрамр нишон метиҳем ва арзонай духтаро. то охири навора тамошо кунен. марҳамат. бинед чӣ хел рангои хушрӯ. размеро чӣ хела? ай 46 то 56 ҳастай. ай пеш фасони бадай. ина духтаро, ина инош мрамран диден ҳаму фасон. и 250. королевский велюр 320. ай инош 250. ай пеш нишонтиям рӯзои наздик иям ҳамаи расветкош мебиёя. мана духтаро, ишам размеро ҳаст. рангоям ба наздикӣ ҳамаш миёя. хоҳен ина 250 сумаша гирен, хоҳен 320 сумаша гирен. 320 сумаш материалаш хушрӯай. ина спорт стил. мана иям размерош хушрӯай, материалаш нағзакай духтаро. ира бинен беҳад фасонай ба кардиганои фасон омадагиай. ҳозир нишон метиҳем духтаро. баъд як чи дигар духтарако, апаё бида нархи оптовиам доранд, ҳам дона доранд, ҳам оптум доранд. касе барои савдо, барои мисол бисёр мегирад, ба арзон мешава. ина баъзи курто чанд сум? беҳтарин. ина бинен чӣ хел баъзи курто хушрӯ метаванд. ҳама намуд кардиган кати и куртои баъзви хушрӯ метаванд. ина чанд сумаи ҷои охираш? 180 да метиҳанд духтаро. бо оптумда айдам арзонай. хулас духтарако, рангои хушрӯ бисёр дора. и беҳад рангаш бисёрай духтаро. марҳамат, бо биёен бинен. материалакошонам фасонакан, қавсак. мана хучонам ҳам хел.
بعد دخترها میدونید ای دویکو همه رنگاش اومده. چند تا رنگ 3-4 رنگ بود، حاضی 5-6 رنگ اومده گیای منه. ای 300 هم ارزون میتین. این دخترها کرتا داره و بعد از بالاش هم خیل چی داره کفته برین منه. ای 300 هم ارزون میکنن دخترها، بهترین نرخ. اینا بینن ایرا جدوگونه هم پوشیده میشوند منه. قسمی قفاش با ادوینیان میای، همش رنگای فسان. اینا سیاهوش سیرش انا بعد کبود داره، کبوتی یارکی اینا کریچنیویش. خلاص اینا دیدن دخترو اینا مینو همش رنگای همیای. ای پیش با به حد فسانه. یک بار دیگر تکرار میکنم کسی که سروغه را نفهمین دخترو، بازار کاروان طرفی تیلا بازار 13 دروازه 8 قطار جای اپای آبی ده. انا بعد دخترو اینا دویکو همه رنگاش اومده. اینا مرحمت بینین چه رنگای فسان اومده گای. رزمیرو همه هست، ابایا همراه کرتا. اینا با ارزان شدن، از نرخ بدن ارزان شدن. نرخش چه خشی تازی؟ اینا 300 سومون شد دخترو. مینا فسونی بدای. دیدن چند تا رنگ داره، به حد رنگای فسون داره. اینا قسمی بالا را بینه رنگای همینای سفید مالی نویسری. خلاص دخترها رنگاش بسیاری بدن، خوشروان. باید پیش بینن. ابایش هم جداگونه میپوشن، کرتاش هم جداگونه میتونن پوشن. برای کرتاش آستین درازی خوشروای. اینا کرتورا بینن چه خوشرو. اینا چندن؟ 180 بامبوک 86 تا 58 رزمیر هسته. فسانش بینن چه خوشرو دختگیای. یورا ستیل منه. بامبوکا شوتا میپوشن هیچی نمیشوه منه. انا بعد دخترها اینا کرتا همش نوینکاین. اینا بینن 180 سومونی نوینکا بسیارای. دخترها با ای پیش میاین میبینن منه. همه رنگاش هسته. ای پیش با بیاین میفهمین. انا خیلی وایو هسته. دیده یورا ستیلو سپورت ستیلو 180 قسمی بالا. انا دخترم اپای بیده به حد اقدامی خوب کردگی برای مشتریان. مرامت دنمین خلطا را 150 سومونی کردگن. ماتریالاشون بامبوک قفص خوشروچای منه. همه رزمیراشون هسته. منه کپشون دار به کپشون. اینجا چیزی که میبینن همین خلطا 150 سومون دخترو. مرحمت بیاین. بسیار رنگای خوشرو داره. ای 46 تا 56 распродажа доставка ندارن دخترها. مرحمت اجاره بینید چه بسیارای بار. انا کرتاشون 100 سومون. مرحمت اجاره چی نمود کرتایی که هست 100 سومون اید منه. اجاره کرتا بسیارای، خلط بسیارای، کاردیگان بسیارای. خلاص همه چی هست دخترها. کسی که وقت داره به حضور بیاین پوشن بینید بعدا انتخاب کنن منه. به حد نرخی نقص دخترکو اینا میخه نوینکو اومدگیای کاردیگانای فسان چند تا رنگ اومده به میخ. از با میخوشم نشون دو میخ دروشم. چند اینا نرخوشن 250 با ارزان میشه. و نگاه کنین چه خوشروای مدلای فسان. رزمیراش چخله؟ 46 تا 58 رزمیر هست دخترکو. میتوانن که اومده با ای پیش بینن. اینا مرحمت مقدارش هم هست. اینا یورا بینن چه خوش رو. این 300 سومون ای چند نمود داره. متریالش فسونه بینن. منه. از این انگورکو چند نمود اومده. دیگر نمود انگورکو را نشون چند. یا چندن؟ 280 سومون ای با دیگر خیلی متریالش دخترو.
280 сомон. Уна кабуча пуштагиам бинен чӣ хушрӯй. Аҷоибот. Аз ин мо вилве чандшон дода будем? Ҳозир боша? Вайш. Вилве 250, ана ин материал боша 280 духтаро ғавсай бамбукуш. Иш 250. Чанд та рангои нав омадагиай. Ира бинем. Размеро ҳамаш ҳаст духтаро. Кардиган беҳад бисёр омадагиай. Марҳамат. Баъд рангоша? Рангошам хушрӯай. Марҳамат духтаро, хоҳишмандо. Кардиган хар бошен, ҳатман пешапаё бида биёен, барое ки моделҳои беҳад фасон овардагиай. Ина иёям моделҳои фасонак. Марҳамат. Иша бинем. Мана 250 айнам. Ино бо осинакоша манжетош кожаное духтар. Духтаро хулоса оптумам доран апаёбида, баъд арзонай. Мана моделошон беҳад моделҳои хушрӯ. Материалошонам нағзай. дар ҳақиқат ҳам тигра бисёр харидаистиам. Ана дидем духтаро. Мана материалош хушрӯвай и тигра. Размерои большимерка доранд, диден? А ино боша ангорка. И чанда? На 280 ангорка. Ангоркошонам фасон. Мана чанд та ранги хушрӯ. Моделҳоям ҳамаш моделҳои фасон. 250 бо арзон мешада? Инаи сиёҳошон хушрӯанд духтаро. 250 ҳай бо арзон мешава. Ина духтаро касе ки барои савдо, касе барои худшон гирифтаниян, ҳатман пешапаё бида биёен. иҷада бо ҳамаи чишона скидка карда шумода метиян. ҷои апаё бидара касе намедона. 13 дарвозаи корвонаи тарафи Тилобозор 8 қатор. Баъд инчунин ини кардиганора духтаро бисёр мепурсен. без рукавкагиш омадай сиёҳу кабуд королевский велюр. 280 бо арзон мекунем духтаро. Размеро аз 50 то 60 280 сомонай бо арзон меша. Айра хушрӯ харида буданд духтарои мо. Марамат касе ки омада размер наёфта буд биёен. Ина ду ранги хадавой ҳастай. Сиёҳу ана ин кабуд. Ана кардиганои бамбукбо ҳаст. 250 ай чанд та рангай. Мана чанд та ранги хушрӯ. Марҳамат. Хоҳишмандо ина сериш ҳастай. Диден? одам бисёрай ростига бирӯз духтаро. барои шумо ҳамин қадар навор кардатон истем. 44-54 размер. Ана баъд духтарако двойкои новинка. беҳад двойкои хушрӯ омадай, двойкои ғавсак. баъд нархошонам нағзай духтаро. Мана бинен. Инаи двойкора бинен. аҷоибот фасон. материалошон бамбукай ҳамроҳи бурукошон. чанд сом? 220 сомонда метисанд. ина бинен охи духтаро. воимаи бадай шушта мепӯшен. марҳамат. ҳамиш хушрӯ. 44-54 размер будай. 200 сомонда метисанд тона духтаро. ҳатман биёен ай пеш бо бинен. дар бораи доставка хоҳен агар рақамҳои апаё бидара ма дар рӯи экран мемонум. занҳо фақат нависен дар WhatsApp. Мана шам хушрӯ. инус бурукуш сиёҳай. ана и коричневиш хушрӯ духтаро. мана шам аҷоибот фасон. ай 44 то 54 размер ҳастай. тамошо бино. материалошон да гап нест. стилшам фасонай. боварӣ дорум ки бо ай пеш омаден маъқултон мешава. хулас ина мино новинкоҳоян. баъд ана ин кардигано духтаро дар маникен бинен чи хеле ай фасонай. 250 сомонай. чанд та ранг дора. ана баъд ина кардиганои
ғавсака да манекен бинед духтаро ангоркора бинед ина ин новинкаи кабута бинед ранги хичон пуштагира ҳами чанд сум буд хитон пуштагӣ 280 сомон материалшта гап нест ай пеш аз маш мода нишон дидим на материалша бинен чӣ хеле хулас бо омаден мебинен дарақат ҳам хушрӯ вай ина марҳамат хоҳишмандо ба духтаро ино арзон шиданд курткачаҳои бе остин 300 сомонӣ вай видеода 350 буда ҳозир 300 сомонӣ барои шумо 86 то 58 размер ҳастай мана сафеду сиёҳ ҳам ҳаст 300 сомон биен духтаро ина френчои хушрӯ суртико 400 сомон ина беостин боша 300 мехош ҷудо мешава ана размерашон леки майда мондагиай духтарако ана баъд ёра бинен чӣ хушрӯ спортивни куртоҳо нархошон чандай 180 метиен ина 180 метиен диден капшон дор бекапшон ҳама намудааст ина қисми поён ана двойкоча ай 220 то 200 диден ай 200 то 220 хулас ана баъдан ина ин лафшо ина ин базви курто диден чанд таранг омадагиай марҳамат ҳамаи чикати мепӯшӣ диден 180 сомон кардагиан беҳад арзон бо биёнай пеш духтаро бо ҳамаи борошон арзон мекунанд метиян мана оптови бо арзонтар мешава касе ки опту мехарай хулас духтаро имрӯз мо шумода беҳад материал эваёи хушрӯ нишон додем кардиганои хушрӯ курта ҳамаи чӣ инаи куртара бинед ям новинкай 280 метиян аи се рангай диден мана и модели молодежкая мана духтаро бо биёен хитон аз наздик хушрӯтарак мебинен ана духтаро ин буд навор аз ҷои апаёбида бозори корвон тарафи тиллобозор 16 дарвоза 8 қатор бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешавад хайр саломат бошед.